дар масҷиди Ал-Акси Иерусалим заду хурд ба миён меояд байни активистҳо ва полисҳо ва ин кор шаби дуюмае ки давом дорад. амалиёти полиси Исроил дар масҷиди Ал-Аксо дар Байтулмуқаддас фаластинионро ба хашм овард. кишварҳои арабӣ ҳам ин амалкарди маъмурони Исроилро танқид карданд. дуюмборае ки полисияи Изроил штурмоват мекунад дарҳои масҷиде ки даҳҳо одамо маҳкам кардагӣ буданд. дар дастгоҳе ки идора мекунад корҳои масҷида маълумот дода мешавад ки полисия дар натиҷаи ин муноқиша истифода бурдагӣ аз гранатаҳои овозӣ, дудӣ ва тирҳои резинӣ. шоҳидон мегӯянд ки полис асри чоршанбе 5 апрел намозгузоронро латокӯб кард ва аз тирҳои резинӣ ҳам истифода бурд. онҳо дару тирезаҳоро шикастанд, гази ашковар сар доданд, ба калтак заданд. одамон шабона касеро ташвиш намедоданд. яҳудиён ба ин тараф шабона намеоянд. онҳо мехоҳанд масҷидро аз мусалмонҳо пок кунанд, гуфт яке аз фаластиниён. ва албатта ки безебиш чие ки ҳамаи кор рух метад дар моҳи мубораки рамазон барои ҳама мусалмонҳо ва дар моҳи пасх меган дар байни евреҳо. муноқиша дар моҳи рамазон ва дар остонаи иди фасҳи яҳудиён сурат гирифт. маъмулан арабҳо дар рамазон шабро дар масҷид ҳам рӯз мекунанд. бар асоси як тафаҳуми дерина дар ин минтақа танҳо мусалмонон ҳаққи ибодат дар масҷиди Ал-Аксоро доранд. аммо яҳудиён ҳам ба таври афзоянда ин ҷо ки онро ҳарами шариф меноманд омада ибодат мекунанд. ва латукӯби одамо аз тарафи полисия дар инҷа албатта ки ман дар видео нишон дода наметонам, метавона ютуб блок кунам, ман дар инстаграм канал мепартом. инстаграм канали ман дар болои экранатон астаи ссилкаш ва ҳамчунин дар якум комментария закрепичидагае ва ҳамчунин дар комментария ссилка астаи барои одамое ки дӯст медоранд дар бурди ҷанговару бозингаро пул кор кунанд. агар ки угадат карда бутонанд ки кадом ҷанговар ё кадом бозингар дар бою бозии пешистодаш ғолиб мешавад. ссилкаи бозӣ ва ссилкаи телеграм канал барои видеоҳо дар якум комментария маҳкамае. ва ҳамчунин маълумоти муноқишаву задухӯрдҳо меояд аз ҳар гуна минтақаҳо байни фаластиниҳову израилиҳо ки дар инҷа албатта истифода бурда мешавад ҳамчунин яроқ ва армия хабар медиҳад аз зарбаҳои мушакӣ аз тарафи сектор Газ. шаби 5 ба 6 апрел аз Газа ба Исроил камаш 9 мушак сар доданд. Исроил ҳам дар ҷавоб ба маҳалли ба қавли худаш аслиҳасозии Ҳамос зарба зад. созмони салиби сурхи фаластиниён мегӯяд дар Ал-Аксо 12 фаластинӣ маҷрӯҳ шуданд. полиси Исроил гуфт ки фаластиниён ошӯбгари мусаллаҳ бо чӯбу санг худро дар масҷид маҳкам карданд ва онҳоро ба амалиёт водор намекунанд. ҳолат бад мешавад шаби рӯзи чоршанбе баъди оператсияи полисияи Израил ки ба масҷид ворид мешаванд барои муноқиша бо якчанд активистҳои Фаластин. мувофиқи маълумотҳои МВД дастгир карда шудагият дар натиҷаи ин муноқиша зиёда аз 300 одам. албатта ки кори полисейскиёра танқид кардан властҳои Арабистон ва Америка гуфт ки ҳолата сабуктар кунен ва генсеки он гуфт ки дар даҳшатай аз ин кор. бале бардора ин кор қадар кори хуб нестай, хеле ҳам кори бадай нисбати мусалмонҳо дар умум нисбати одамизод. лекин як чиз агар ки шумо агар аҳамият дода бошен, тақрибан ҳамин вақти замон соли гузашта ман дар ин бора гап задагӣ будам ва айнан ҳамин хели ситуатсия буд. видеое ки тамошо кардаи нози поршаша штурми полисейскиё дар масҷиди Ал-Аксай дар вақти ифтори мусалмонои фаластинӣ. израилийские силовико масҷида штурмоват мекунанд, яъне ки ба масҷид ҳуҷум мекунанд, даҳҳо мусулмоно захмӣ мешаванд. ба ёдтон аст? яъне ки ситуатсия астае ки пайдарҳам рух медиҳад ва ҳамин вақта примерно плюс минус. фикр рахтата шумо дар комментария бинависед ки оё шумо дар ин бора чӣ фикр доред, сабаби ҳамаи ино чиай? ва агар ки бихоҳем дар оянда мумкин мо ягон видеои калон, як мавзӯи калон дар ин бора сабт кунем. муноқиша чӣ сабаб хатм мешавад, чӣ мақсад даст дар инҷа, чӣ метавонад кор ҳал кунад. в общем як барномаи мустаҳкам. барои кӯрош дидан дар видео лайк монен, фикр рахтатон дар комментария бинависед. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.